салом дӯстон, Муҳаммад Салоҳ бо нишон додани бозии сатҳи баландтарин акнун ба он дараҷае расид, ки метавонад онро яке аз истораҳои саршиноси олам гуфт. Дар ватанаш дар кишвари Миср Муҳаммад Салоҳ бешубҳа қаҳрамони миллӣ аст. Ӯро дӯст медоранд, ба ӯ арҷ мегузаронанд. Ҳар як мисрӣ доштани чунин футболбозро мояи ифтихори худ медонад. Акнун карьераи Салоҳ ба барномаи мактаби миёна дар кишвари Миср ворид карда мешавад. Кӯдакон аз овони хурдсолӣ метавонанд ба зиндагиномаи футболбози мисрӣ шинос шаванд. ин маънои онро дорад, ки Салоҳ фани алоҳида дар мактабҳо мешавад. Онро дар баробари забони модарӣ, алифбо ва математика мавриди омӯзиш қарор медиҳанд. Чунон менамояд, ки фани мазкурро агар дар соати 6 рӯзи дарсиям монанд, ҳеҷ кас дарсгурезӣ намекунад. Мо имрӯз дар бораи он мегӯем, ки чӣ гуна Салоҳ ба чеҳраи асосии футбол табдил гардид ва Мессию Роналдо дар баробари пир шудан зери сояи бозингари мисрӣ мондаанд. Имшаб Барселона зери роҳбарии тренери муваққатии худ Серхи Бархуан аввалин рақобати худро баргузор мекунад, ки он зидди Алавес аст. Ҳамчунин моро имшаб як қатор тоб рақобатҳои дигар интизоранд. Ба ҳамаи онҳо дӯстони мо аз 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод менамоянд. Дар ояд регистратсия кунед ва истифодаи промокоди MG0777-ро фаромӯш насозед, зеро бо он то $100 бонус медиҳанд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҳар як кӯдаки кишвари Миср мехоҳад ба Салоҳ баробар шавад ва роҳи ӯро тай кунад. Футболбозоне, ки аз чунин кишварҳо ба беҳтарин чемпионатҳо рафта ба қуллаҳои баландтарин мерасанд, ба қаҳрамон ва легендаи зинда мубаддал мешаванд. Аҷибаш ин аст, ки Салоҳ барои истораи саршинос шудан ва ворид кардани зиндагиномааш ба барномаи мактабҳои миёна талошам накард. Шояд бо вуҷуди доштани хоксорӣ андаке шарм ҳам аз ин чиз дошта бошад. Муҳаммад Салоҳ танҳо ба бозӣ ворид мешаваду кори худро иҷро мекунад. ӯ аз он тоифаи бозингарон нест, ки худнамоиро он қадар намепарастад. Агар бозингарони дигар ба маконҳои дилхушӣ ва дигар ҷоҳо рафта барои фароғаташон кӯшишҳо кунанд, Салоҳ дар майдони футбол кайфу сафо мекунад. бозии ӯ барояш ҳаловат аст. Футбол макони дилхушӣ ва ҳамаи клубҳои шабонаро барои бозингари мисрӣ иваз мекунад. берун аз майдони сабзи футболӣ Салоҳ зиндагии оромона меписандад. Мухлисони Ливерпул дар Англия вобаста ба ин мавзӯъ ба ду қисм ҷудо шудаанд. Аксарияташон ишора мекунанд, ки Салоҳ ва роҳи тайкардаи ӯро дар кишвараш бояд аз овони кӯдакӣ бидонанд. Чун бозингари 29 сола мисоли беҳтарин рафтан аз паси мақсадҳои худ аст. ӯ дар Челси муваффақ нашуд. Баъдан дар Рома мехост мавқеашро пайдо кунад. дар ниҳояти кор клуб аз олмон хуб дарк мекард, ки ба замин мисрӣ метавонад ба яке аз футболбозони беҳтарини табдил ёбад. қисми дуввум бар он назаранд, ки ворид намудани зиндагиномаи Салоҳ ба барномаҳои мактаби миёна аз чаҳоршуба берун аст. ҳар кас роҳи худро дорад ва на ҳама кӯдакон мақсади футболбоз шуданро доранд. кӯдаке, ки орзуи духтур шуданро дар дилаш мепарварад, барои ӯ зиндагиномаи нафаре, ки як умр бо ту дар кӯчаҳои қишлоқи Нагрид медавид, чӣ лозим аст? ҳар яке аз мухлисон ҳақ доранд то ибрози андеша кунанд. ва аммо дар Миср Салоҳ қаҳрамон аст ва онҳо зарур мешуморанд, то ҳар як кӯдак роҳи тайкардаи бозингари 29 сола, ки аз як бачаи оддии қишлоқи кӯчак ба қаҳрамони Англия табдил ёфт, сархати кори худ кунад. тавре аз хабарҳо маълум мешавад, сараввал дастовардҳои варзишии Салоҳ дарс дода мешавад ва пас он дар синфҳои болоии корҳои хайриявӣ ва эҳсонкории ӯ омӯзиш дода мешаванд. як вақт маълумот дода шуд, ки Салоҳ бо муваффақияташ аврупоиёро водор кардааст, ки дини мубини исломро қабул кунанд. роҳбарияти дастаи Манчестер Юнайтед ҷустуҷӯи сармураббии навро идома медиҳад. гуфта мешавад, ки манчестериҳо омода ҳастанд, ки сармураббии кунунии Лестер Брендан Роҷерсро ба ин вазифа даъват намоянд. ӯ қаблан дар Ливерпул кору фаъолият мекард ва наздик буд то Ливерпулро ба қаҳрамонӣ бирасонад. аммо дар охири мавсим дастаи ӯ ҳамаи чизро аз даст дод. ин нуқта мушкилии асосии Роҷерсро нишон медиҳад. бешубҳа мутахассиси ирландӣ мураббии хуб аст, вале ҳамеша дар охири мавсим ноком шудани дастаи ӯ мухлисони МЮ-ро водор мекунанд, то бо нигоҳи нобоварӣ ба ӯ назар андозанд. 2 сол паёпай Роҷерс бо Лестер хеле наздик буд то дар чаҳоргона қарор гирад ва бо ин роҳ Лестерро ба Лигаи Чемпионҳо баргардонад. ва аммо дар давраҳои охир бар иллати бозии заиф зинои Лигаи Чемпиониро аз даст дод. баъзеҳо баронанд, ки Роҷерс мутахассисе нест, ки дар тимҳои бузург кор кунад, вале дигарон бовар доранд, ки ӯ метавонад бо клубҳои топ фаъолият барад. онҳо Стефано Пиолиро мисол оварда ишора мекунанд, ки ӯро кам медонистанд, вале дар Милан мутахассиси итолиёвӣ ҳолати баръаксро нишон медиҳад. тибқи хабарҳо
rahbariyati Манчестер Юнайтед ақидаи овардани Брендан Роджерсро дастгирӣ мекунанд. Мутахассиси ирландӣ то соли 2025 бо Лестер қарордоди ҳамкорӣ дорад. ӯ дар як сол қариби 10 миллион евро кор мекунад. яъне агар Роджерс ба МЮ биёяд, яке аз мураббиёне мешавад ки маоши калонро ба даст меорад. ба собиқ мураббии Ливерпул будани ӯ касе кор надорад ва ё ҳастанд мухлисони Манчестер ки ба ин норозианд. баъд аз трансфери Месси ба дастаи ПСЖ ӯ бо пироҳанҳои дастаи шаҳри Париж дар иҳотаи оилааш акс гирифт ки он дар Instagram 22 миллион лайк гирифт. ин рекорд дар таърихи сомонаи мазкури иҷтимоӣ буд. Роналдо агар як рекордро дар куҷое бинад, дарҳол барои шикастани он камари ҳиммат мебандад. барои шикастани ин рекорд Криштиано шабҳои дароз меҳнат карду дӯстдоштааш Ҷорҷино Родригезро ҳомиладор намуд. маълум шуд ки баъди чанд муддат дар оилаи Роналдо дугоникҳо ба дунё меоянд. акси якҷояи Криштиано ва Ҷорҷино бо ин хабар дар Instagram рекорди Мессиро шикаст. айни ҳол ин акс беш аз 27 миллион лайк дорад. чунин миқдори зиёди лайкҳо нишон медиҳанд ки одамон то ҳол муқаддасоти асосии ҳаётро фаромӯш накардаанд. аз танҳои урёну ҷайҳонҳои бефоида акси дугоникҳои дар батни Ҷорҷино буда диққатро бештар ҷалб мекунанд. футболбози португалӣ ба фикрам як тими футбол таъсис доданияст. он маблағ ки ҷамъоварӣ кардааст ба 7 пушташ мерасад. мафияи амрикоӣ дар ПСЖ мехоҳад ҳамаро таҳти контроли худ гирад. тибқи хабарҳо будани футболбозони зиёд аз амрикои шимолӣ дар ПСЖ бар зиёни Вейналдум аст. бозингари нидерландӣ аз ҷониби ҳамдастагонаш дастгирӣ намешавад. барои ҳамин Вейналдум дар ҳайати ПСЖ мавқеи худро пайдо карда наметавонад. Месси, Неймар, Маркиньос, Ди Мария дар тамринҳо бештар ба ҳамқитаи худ Леонардо Паредес таваҷҷӯҳ мекунанд. онҳо аз он метарсанд ки Вейналдум мавқеи Паредесро дар ҳайат мегирад ва барои ин дар тамринҳо ба футболбози нидерландӣ кӯмак намекунанд. аз ин маълум мешавад ки дар дастаи шаҳри Париж фишор ҳатто ба сари сармураббӣ ҳам ҳаст. Почеттино дар бозиҳо бештар Паредесро ба майдон ворид мекунад. Вейналдум дар мавсими ҷорӣ танҳо дар 2 бозӣ ба ҳайати асосӣ роҳ дода шуд. имшаб ПСЖ бо мушкилӣ дастаи Лилро шикаст дод ва ин баъди он имконпазир шуд ки Мессиро аз майдон гирифтанд. футболбози аргентинӣ бори дуюм барои бозии бебарораш иваз карда мешавад. ин дафъа ӯро баъди қисми аввал иваз намуд сармураббӣ. ана акнун ҷангу ҷанҷоли калон сар мешавад дар Париж ки мо онро дар канали 11 бозингар ба шумо муфассалтар пешниҳод мекунем. ба ҳамин тавон дӯстон боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал бунашданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.